Салом тамошобинон, сана 20 апрели соли 2021. Влоги пештара не ҳайрон нашавед. Манами хел барф худи даромади зимистон боин. Шамол хунук саҳар 15 градус ё 17 градус хунук буд. Ошушени 24 градус буд. Бо гашта ҳама анҷомҳои зимния гирифтим. Ҳами хел хунуки сахт шамолашки. Ҳозир баъд аз обед садик барафтосим. Мошина буроим бо таги барф ба мондагӣ. Саҳар тоза кадаги мошина бовар кунед ба дилам зад 7-8 моҳ боз ҳамин хунуку ҳамин барфаш ҳамин хел дилгир кард ки ҳамун барфа бенам наслияним вайрон мешудагӣ шудааст. қоидааст моҳ маҳи шудосу мо ҳолиам даруни барф анда гаштим. тамошобинон имрӯз бегоҳ ба казанкабоб. Рости гапа гӯям, ман ягон бор кадаги набудам. Намедонам чӯ ҳамин ҳафта ягон бор кадаги набудам. имрӯз якум бор. хай медонам процессаш чӣ хел, инқадарам қиин не. ҳозир картошкаи зирбондосям сурх када гирифтосям. мана инҷа як қисмаша сурх када гирифтам. манами хел як қисми дигараш монд ва инҷа гӯштам мана хел зирбондам камкам. ҳозир картошка шавад. ҳар душа чихе процессша интернет дидам чихе мекунад. картошкаи чинда болош гӯшта чинда баъд дам када мемонди. анами хел хай мебинем чихе мешавад. мо инҷа магазин ба омдем. мана ҳадуш ҳамаи чаппа роста када гаштааст. муроҷон ҳамҷанҷам телефон дасташанда мультик тамошо кадааст. фандей ба дар омдем ҳозир. анҷомое дидосим детский дидосим фақат бачаова. ясмин як хел манки вай пешакон кадааст. ин тараф равам вай тараф мерад, вай тараф равам ин тараф. вай ба маъқул ман пушташ вай давам. хурсанд вай ба мана пеш кадааст пушта. ҳозир буромдим магазини лента инҷанда калон магазин ҳамҷоям як медарой мебинем. мана уже харид кардим, гирифтим чизои даркория. хона равам нишон метиҳам ҳамаша. ясмин бутун дасти дадошанда ра намерад, монда шуд ба фикрам. садиканда рӯзаш ки даводавӣ мекунад ҳамихел сони монда мешавад бегонива. ана ҳамихел гапо. Что кадости? Одевай новые вещи. Молодец. Кто тебе купил? Идем сюда, эти тоже одевай. Вот там. Молодец. Мо муроҷонба имрӯз анҷом кардим. Я куртку забыла. А сара что? Почкаша, вай куртке гир. Болова бардор. Можно? Да. Мо куртки весенние харидим. Акумова весна омдост. Ба фикрам и вай чапа даст биём я бороста кунам. Чунки даже дина ҳаво -15 буд, ошушени 24 буд. Зимний анҷомаша пӯшда рафт садик ба. Ба фикри ман последний вай буд. Надеемся так. Последний хунук буд. Барои ҳамин уже вай зимние пӯшта намешад. ин чӣ хел халтача муроҷом нанишанда. ин чизе будааст. курткаам бе андохта мешавад. ҳозир ман анҷомаша ҳамаша нақс када нишон метиҳам. шумо ба акҷо гирифтим чанд пул. ҳозир ман нақс ка пӯшонам як бор. мана кепка гирифтим. куртка гирифтим ва шим калготка обши. шимаша афанде гирифтим 1000 рубл ба. мана михел ҷинси сахт будааст лекин сали неудобна барои ки хе резиновӣ не камтар кашола када пӯштанаш даркор. ҳама ваҳои ҷинсои резиновӣ ки хе вай мешад мана инҷаш тугма барои ҳамин нагирифтам чунки бачава тугма намешад. ин ҳамин резинка мебардорад шуд халос тамом.
соф. Ин ваяш худаш пойнаш мехеб, фасонаш хеб даст мена инҷаш даже дӯхтагӣ қаташ рост намешад. Кепкаша кепка ҷо гирифтем, кепкаша модис гирифтем. Кепкаш 400 рубл. Оли вақти кепка не всё равно мебиёд, вақташ нагуфта. Калготкашам модис гирифтем 200 рубл по скидке, лекин ваяш размераш калон баромад. Ман ҳамун як размер калон вай калготка ҳеҷ чӣ намекунад гӯям, ҷудо ҳам калон будааст. Курткаша бошад, курткашам модис кидс гирифтем. Курткаш 1300 рубл. Ба фикрам картаки 1000 рубл ба дода мана. Нархи худаш 1300 рубл. Агар картатон бошад 1000 рубл ба метиҳад. Цена ба карте 299 рубл. Ваяшам наз курткаш, мана ин дастакош, мана хел резинка, мана инҷошам агар пӯшад ами хел то боли гарданша сахт мешад. Замокош пойнашам камтар резинка ча. Ами хел кистаҳош ҳаст. Дарунаша мебинем. Ҳами хел саву курткаи худи инҷа ҳозир камерава вай хел курткаи зимни бо ин ами досо. Леки ҷудо ҳам куртки вай тунукако савук. Мана даже дарунашан ям кистаҳош ҳаст. Ман наметнам ин халтачаш чизе будааст. Ба фикрам вая меандозид. Ҳамин курткаи қат када меандозид. Ҳамин халтачава ҷо мешад ме. Размераш 122. Курткаша размераш 122. Шимаша размераш 116. Манам ҳамаба нигоҳ када калготки 122 грамм калготка калон баромад. Маламерка ба фикрам. Вай размераш вай не аниқ не барои ҳамин калон баромад. Хамараш дигараш мегирим гиром мемонем барои азҳад беҳад калон. Мана булбулчаи мо ваямо зебудинаномаш папугаямо. Ами хел чиркин мекардас ҳама ҷоя. Мана хел донаша бентон ҷои ваяш мана хутиш донаша мана хел ҳам дурезонда мепартофтаст. Пойни ваяш ба решоткаш ба хайрат ина гиром мешад. Мегирим мана инҷаш тоза мекунем. Мана инҷо ҳатто заминова мана хел донаша резонда ҳама ҷои чиркин кардааст. Инҷа искусвени ваямо буд, чучуқчамо буд. Инҷа ва часпонда мондим. Ошном гӯд гуфта. Штаз намедонам чува ҷимин ё қовил ё хел вайне ҳозир ба адат кардагиш не. Авози бисёр намебарорад. Шаб биям, рӯз биям, обед ба 1-2-3 бор тамом. дар инҷо влога ба фикрам ба охир мерасонам. Хайр то видеои оянда. Дар паноҳи худо бошед.